адолат боева имсол бояд се набираашро ба синфи якум шомил кунад, вале дастрас накардани маълумотномаи тиббӣ сабаби таъхир дар рафтани набираҳояш ба мактаб шудааст. ӯ мегӯяд ба фарқ аз солҳои қаблӣ имсол арзиши маълумотномаи тиббиро боло бурданд, ки бар хароҷоти таҳсил афзудааст. 3 бор 4 бор шуд мерам зора мекунам, яхажда мегум хай 50 сум метим ҳами кори май буд ки не 3 таян 150 сум метим дига ай зурум намереса. меган не хола ҷон мумкин нест рави хай куҷои арз мекуне кардан гире ин сол ай дасти мо гирифтагиан я фирмаи Фароз нигоҳ мекуна. шуруъ аз имсол дар баробари набераҳои Адолат Боева ҳамаи кӯдакони синфи 1 танҳо баъди дарёфти санади тиббӣ ё формаи 26 аз ташхисгоҳи тиббии беҳдошт, ки гуфта мешавад ба ширкати Фароз марбут аст, пой ба синфхонаҳо мегузоранд. масъулони тиб мегӯянд сабаби гароншавии нархи маълумотнома тақсим шудани сохтор дар байни ду ниҳод аст. озмоишгоҳ дар дасти ширкати беҳдошт ва масъулияти муоинаи тиббӣ ба клиникаҳои давлатӣ вогузор шудааст. 30 сомониро давлат дарёфт мекунад, 48 сомонӣ ба ширкати марбут ба Фароз меравад. солҳои гузашта муоинаи мактабачаҳо ба таври ройгон сурат мегирифт. аз соли ҷорӣ ин ҷониб маркази саломатии шаҳрӣ тасмим гирифтааст ки бо ширкати Фароз ё ин ки беҳдоштӣ мегӯянд маълумотномаҳои тиббӣ барои мактабачагоне ки аз синни 7 солагӣ ба мактаб мераванд ва ё умуман кӯдаконе ки ба боғча ворид мешаванд бо ҳамин хел маълумотномаҳо онҳо ба боғчаву мактабҳоу ҳам боғча ҳам мактабҳо дохил карда мешаванд. дилором раҳимова як масъули дафтари матбуотии Фароз тасдиқ кард, ки лабораторияҳои беҳдоштӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ба мувозинати ширкати Фароз гузаштааст ва ширкат онҳоро ба таҷҳизоти навин муҷаҳҳаз намуд. аммо ба гуфтаи масъулони ширкат нархномаро худи вазорати тандурустӣ муайян мекунад. ширкати Фароз, ки дар аввал танҳо ба бозори сӯзишворӣ роҳ дошт, ҳоло аксари арсаҳои тиҷорат аз ҷумла тибро низ дар даст дорад. шодмон Ятим, Мирзонабӣ Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.